нурбиби бобоева ғолиби озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. мегӯяд адабиёт сарҳад надорад. Assalamu alaikum. Чингиз Айтматов. Раманои Чингиз Айтматов. нурбиби бобоева дар озмуни китобхонӣ аз адабиёти ҷаҳон пирӯз шуда диплом аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва 35 000 сомонӣ мукофотпулӣ гирифт. нурбибӣ асарҳо аз адибони ҳамсоякишварҳо ҳам аз худ кардааст. аз ҷумла даҳҳо асарҳои адибони ӯзбек ва қирғизро хондааст. Чингиз Айтматов нависандае ҳастанд, ки як махсусияти хоси худро дорад. Асарҳоро он қадар зебо менависанд, ки ҳар як қаҳрамоне, ки дар ҳамон асарҳо ҳастанд, бевосита шумо аллакай дӯст медоред. он ҳиссиётҳое, ки аз сарашон мегузаронанд, шумо баробари ҳамон қаҳрамон ҳамон китоб ворид мешавед ва намехоҳед, ки ҳатто як дам бошадам аз ҳамин китоб дур бошед. номинатсияи адабиёти ҷаҳон иборат буд аз адабиёти Россия, Украина, Балтика ва назди Кавказ, адабиёти Осиёи марказӣ, адабиёти Эрон, Афғонистон, Покистон, Ҳиндустон, Европа, Америкаи Лотинӣ, баъд ҳамаи хиттаҳо ҷудо шуда буданд ва ман кӯшиш кардам, ки ҳамаи онро фаро гирифта бошам. зиёда аз 150 китоби мукаммал хонда будам. тартиби баргузории озмун ҳамин аст, ки ба шумо нуктаҳои муҳимтарини ҳамон китобро, баъд як саҳнаҳое, ки ягон воқеа ҳодиса дар китоб тасвир шудааст, ҳамон чизҳоро бояд нақл кунед, дар бораи қаҳрамонҳо, сифати қаҳрамонҳоро тасвир карда бошед. ҳар китобе ки мехонам барои худам ҳам нуктаҳои ҷолибтарину ҳам ҷиҳатҳои беҳтарини китобро барои худам гирифта бошам. аввалин асаре, ки хеле дӯсташ медорам ва аз такрор ба такрор хондан ягон вақт хаста намешавам, ин Маргарет Митчелл «Унесённые ветром». китоби дигаре, ки хеле дӯсташ медорам, ин «Королек птичка певчая», Рашид Нури Гунтагин, «Чил қонуни ишқ», 40 правил любви, Элиф Шафақ. аввалин қадамҳои ман барои расидан ба ҳадаф, вақте ки дар даври донишгоҳӣ иштирок кардам, ман гузаштам ба даври шаҳрӣ. дар даври шаҳрӣ сазовори ҷои дуюм шудам. баъд оҳиста оҳиста омодагӣ дидам барои иштирок дар даври вилоятӣ. дар даври вилоятӣ низ ширкат варзида ба ҷумҳуриявӣ роҳ ёфтам бо гирифтани ҷои сеюм ва мутаассифона дар даври ҷумҳуриявӣ ман мағлуб шудам. аз Душанбе баргаштем. аз ҳамон рӯз ман ба худам мақсад мондам, ки ҳатман соли оянда дар қатори ҷоизагирандагон ҳатман номи ман низ мешавад ва ман низ мехоҳам, ки дар ҳамон ҷо ширкат варзида ҳатман ҷоизаи фурӯғро соҳиб шуда бошам ва ин мақсади аслии ман буд. ҳамарӯза барои расидан ба ҳадафам кӯшиш мекардам ва ин бисёр заҳмату меҳнатро талаб мекард. рӯзое буданд, ки шабона то соатҳои 4-5 саҳар мехондам. дар ҳама ҳолат модарҷонам маро дастгирӣ мекарданду мегуфтанд, ки ман бо туям, ман ба ту боварӣ дорам, ту метавонӣ ва ҳамин хел карда ман ширкат варзидаму ба мақсадам расидам. соли дуюм аз ҳамаи ҳамон давраҳое, ки баргузор мешавад, боз аз нав ширкат варзидам. даври донишгоҳӣ, дар даври шаҳрӣ сазовори ҷои дуюм, дар даври вилоятӣ аллакай сазовори ҷои якум ва даври ҷумҳуриявӣ низ сазовори ҷои якум низ шудам. озмун сабаб шуд, ки бо шоирони беҳтарини ҷаҳон аз наздик ошноӣ пайдо карда осонрашонро хонам ва мисли Фурӯғи Фаррухзод ошиқашон шавам. ёди бигзашта ба дил монду, дареғ нест ёре, ки маро ёд кунад. Я не унижусь пред тобою, не твой привет, не твой укор, не властны над моей душою, знай, мы чужие с этих пор. Ты позабыла, я свободы для заблуждения не отдам. И так пожертвовала я годы твоей улыбки и глазам. Эркин Вохидов «Нидо-Достона». Hayqiraman tog'lar bag'ridan gumburlagan sado keladi. Ona yerning otash qa'ridan o'g'lim degan nido keladi. o'zbek adabiyotini asoschisi Mir Alisher Navoiy ham g'azallari, ham ruboiylari, Mashrab, Uvaysi, Nodira, Erkin Vohidov, G'afur G'ulom mana shu asarlarni o'zlashtirishga harakat qilgandim. ӯ асарҳои адабиёти ҷаҳонро бо забони тоҷикӣ пайдо накарда, аксари онҳоро дар тарҷума ба забони русӣ хондааст.
унесенные ветром Маргарет Митчелл ҳастми? 80% адабиёти ҷаҳонро ман дар тарҷума бо забони русӣ хондам, вале адабиёти ҳамсоя кишвар Ӯзбекистонро дар забони аслии худ бо забони ӯзбекӣ мутолиа намудам. ӯ мегӯяд бояд асарҳои адибони кишварҳои Осиёи Марказӣ ба забони ҳамдигар тарҷума шаванд. Абдулло Қодирини o'tgan kunlar romani tarixiy roman bo'lib, har bitta o'qigan xonanda o'sha vaqtdagi sodir bo'layotgan urush hodisalari, odamlarni bir-biri bilan munosabati, shu narsalarni yaqindan o'zlashtiradi, yaqindan tasavvurot paydo qiladi va bu roman o'sha vaqtga safar qilishga, o'sha vaqtdagi hamma hodisayu voqealarni ko'z oldingizda tasavvur qilishga, hayot, o'sha vaqtdagi hayot tarzini, odamlar qanday tarzda yashaganlarini bilishingizga juda yordam beradigan asar. Bu roman nafaqat ishq va muhabbat haqida bo'lib, u yerda Markaziy Osiyoni tarixiga, urush davralariga tegishli voqealarni ham o'z ichiga oladi. Нурбиби мегӯяд адабиёт сарҳад надорад, ӯ бо воситаи он мехоҳад дуньёро шиносад. Адабиёт сарҳаду ҳадду канор надорад ва ман хостам бо воситаи хондани адабиёти ҷаҳон ба гузашта, ба халқу миллатҳои гуногун, бо урфу одатҳо, бо тарих, фарҳанг ва забони онҳо шинос шуда бошам ва бо воситаи қаҳрамоное, ки дар китобҳои адабиёти ҷаҳон инъикос шудаанд, характери махсуси ягон миллати алоҳидаро омӯхта бошам. Аз ҳамин сабаб адабиёти ҷаҳон ба ман ин имконро дод. ба андешаи ӯ адабиёт миллатҳоро ба ҳамдигар наздик мекунад. вақте ки рӯй оваред ба адабиёти тоҷик, ӯзбек ва қирғиз, умумиятҳои хеле ба ҳам монанду ба ҳам пайвандро доранд. Масалан, яке аз онҳо дар таърихи ҳамаи ҳамин се халқият ҷангҳое буданд, ё ки масалан аз қирғизҳо Чингиз Айтматов ҳаёти мардуми оддиро он қадар тасвир мекунанд, ки вақте мехонед шумо мегӯед, ки ҳамин миллатҳорам ана ҳамин душвориҳоро доштааст ва якдигар наздик будани худро бо воситаи адабиёт шумо эҳсос мекунед. озмун ба ман дӯстони беҳтарин ҳадия кард, мегӯяд Нурбиби Бобоева. пеш аз ҳама ин озмун барои ман дӯстони беҳтарин ҳадия намуд, ки ин гуна дӯстонро ман дар ҳаёти ҳамарӯза наметавонам гӯям, ки ман вохӯрда бошам. Ин як майдоне буд, ки барои ҳамаи китобхонаро ҷамъ кардан ва вақте ки шумо як нафари дигарро ба монанди худатон рӯбарӯ мешавед бо як нафари дигар, ӯ китобро дӯст медорад ва мавзӯъҳое ки бояд баррасӣ мешавед, дар назари шумо ин мавзӯъҳо ягон вақт тамом намешавад ва дар бораи як китоб метавонед соатҳо, ҳатто рӯзҳо ҳам ба якдигаратон нақл кунед.